айни замон кишоварзони шаҳри турсунзода ба ҷамъоварии ҳосили маҳсулоти барвақтӣ машғул буда то имрӯз зиёда аз 21700 тонна сабзавот аз ҷумла пиёзи барвақтӣ, картошка, помидору бодринг ва мевагиҳоро ба бозорҳои мамлакат ва берун аз он содирот кардаанд. кишоварзон бо истифода аз маслиҳатҳои мутахассисони соҳа дар заминҳои аз ҳосили якум холӣ шуда кишти такрории зироатҳои гуногунро гузаронида истодаанд. тибқи маълумотҳои фаврӣ то имрӯз дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидории шаҳр дар майдони 8950 гектар замин зироатҳои ғалладонагӣ, ҷувори макка, шолӣ, лӯбиёгиҳо, полези, сабзавот ва хӯроки чорво ҳамчун кишти такрорӣ гузаронида шуданд ки ҳоло нашъунамои онҳо ба роҳ монда шуда ин раванд идома дорад. ҳамзамон нашъунамои токзор дар хоҷагиҳои деҳқонии шаҳр ва нигоҳубини онҳо тибқи таҷрибаҳои деҳқонони пешқадам ва олимону мутахассисони соҳа амалӣ гардонида мешаванд. маҳз самаранок истифода бурдани ҳар як ваҷаб замин ва тарзу усулҳои манфиатноки кишти баҳорӣ дар ҳудуди шаҳр имкон фароҳам овард ки имрӯзҳо дар бозорҳои маҳаллӣ фаровонии маҳсулоти барвақтӣ ба назар мерасад. солҳои охир бунёди гармхонаҳо низ вусъат ёфта кишоварзони шаҳри турсунзода дар ин самт ба натиҷаҳои назаррас ноил гардида дар таъмини бозори дохилӣ бо маҳсулоти тару тозаи кишоварзӣ саҳм мегузоранд. сокинон дар заминҳои назди ҳавлигии худ низ гармхонаҳои хурду калон бунёд намуда бо истифода аз роҳу усулҳои пешрафта ва таҷрибаи озмудашудаи деҳқонони номдор зироатҳои гуногуни кишоварзиро кишту парвариш намуданд ва ҳоло ҷамъоварии маҳсулоти тайёр ҷараён дорад. бояд қайд намуд ки дар шароити кунунӣ истифодаи босамари замин, гирифтани зиёда аз 2 ҳосил аз он, захираи кофии маводи ғизоӣ ва таъмини бозорҳои мамлакат бо маҳсулоти тару тозаи кишоварзӣ аз хоҷагидорон масъулияти аз ҳарвақта дида бештарро тақозо менамояд. аз ҷумла истифодаи самараноки обу замин, зиёд намудани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ, вусъат додани кишти такрорӣ, беталаф парвариш ва ҷамъоварӣ намудани зироатҳои киштшуда метавонад ба фаровонии маҳсулоти кишоварзӣ дар бозор ва таъмини амнияти озуқавории мамлакат саҳмгузор бошад.